ассалому алайкум тамошобинони азиз, бародарон, хоҳарон, муҳоҷирони гиромӣ, хушомадед ба шабакаи Голос Мигранта. имрӯз тасмим гирифтем ки камтар дар масъалаи ба Германия сафар кардан ба шумо суҳбат кунем ва якчанд роҳошро ба шумо нишон медиҳем. пеше ки мо ба шумо мегӯем ки мо ягон компания нестем, шуморо барои ба Германия рафтан ягон ёрдам карда наметавонем. Фақат ма ба хотире ки бисёриҳо дар Viber, WhatsApp нависанд ки бародар барои мо ягон роҳша нишон диҳед, ма хай чанд рӯз дар интернет кофтаистам, хондаистам ва якчанд роҳҳошам ёфтум ки ҳозир ба шумо нишон медиҳам. пеш аз сар кардани видео барои шумо як бор хотиррасон карданем ки кадометон агар интернет магазин ё ин ки мехоҳем ки дар интернет сайти худтон дошта бошен, ба ҳамин рақамҳои мо занг бизанен. ҷа мо специалистҳо дорем ки барои шумо сайт сохта метиҳанд. Масалан шумо магазин дорен ва мехоҳем ки шумо ай дигар шаҳр ноҳияҳо закасҳо шаванд, марҳамат муроҷиат кунед, мо шумо да сайт месозем, метавонед ки ҳамчун интернет магазин хариду фурӯш карда савдои худтон калонтар кунед. хоб, акнун сар мекунем суҳбати худро дар бораи ба Германия сафар кардан. аввал каме дар бораи Германия гап мезанем. чӣ ки ҳамаи шумо медонед, Германия яке аз давлатҳои пешрафтаи Аврупо мебошад ки бисёри муҳоҷиронро ба он тараф ҷалб мекунад. На танҳо мо тоҷикҳо, қазоқҳо, қирғизҳо, ӯзбекҳо ва ҳатто русҳо ҳам ба он ҷо майли сафар кардан доранд. шенгенская виза ин як визае мебошад ки метавонем ба 26 давлати Аврупо сафар карда гардем. Вале ба диққат бошед, агар шумо мехоҳед ки ба Германия равен, шумо ҳатман бояд ба посолствои Германия муроҷиат намуда аз ҳамон кишвар визаи шенгенскиро гиред. шумо ба дигар давлатҳое ки дар Евросоюз дохил ҳастанд метавонед ҳамчун тамошо кардан ё ин ки ягон хабаргирӣ рафтан, ягон шиносҳо, ягон дурӯза, серӯза рафта гашта биёед. Вале барои кору фаъолият кардан танҳо шумо дар ҳамон кишваре метавонед ки визаи шенгенро аз ҳамон ҷо гирифтаед. Масалан шумо агар дар Русия бошед ё дар Тоҷикистон бошед, бояд барои Германия рафтан шумо ба посолствои Германия рафта муроҷиат карда визаи шенгенро гиред. ва визаи шенген ҳам 4 категория дорад: А, Б, С, Д. барои муҳлати тӯлонитар, не дарозтар ҳам кор кардану зиндагӣ кардан ва бисёриҳои мо туғрӣ мегирад амин категорияи Д. ҳоло ман якчанд программаҳо ҳаст хондам аз интернет ки ба ҳамин тариқи ҳамин программаҳо шумо метавонед сафар кунед. ҳоло сар мекунем якта ҳамин программаҳоро ман шумода мефаҳмонам чени тонистагӣ. пешакӣ бигӯм ки ҳамаи программаҳо ҳатман забона талаб мекунад, бояд забони немисиро донӣ. бе забон донистан шуморо дар Германия кор кардан дар ягон ҷо кас намегирад, ягон ҷо корам кардан наметавонед. ба ҳамин хотир мо курси забони англисӣ дорем ки бо бачаҳо қариб 10-11 дарс гузаштем. бачаҳо аллакай чанд калимаҳоро гап мезананд. Масалан, ман рафтам, ман харидам, ман хӯрдам. як чанд ҳаракатҳое ҳаст ки оддитарин ҳастанд, аллакай гап мезананд. ва мо тасмим гирифтем ки дар як ҳафта 2 бор забони немисӣ ҳам дарс дидем, рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе. хоҳишмандон метавонанд муроҷиат кунанд. мо бошем бо шумо сар мекунем шиносонидани ҳамон якчанд программаҳо ки ба воситаи онҳо рафтан имконият дорад. ман ҳам мехонам, ҳам камкам шумода гуфтан мегирам. якум барномааш ин аст ки социальный год меган в Германии. ин як барнома аст ки бо забони англисӣ FSJ ном дорад. хоб, тавассути ҳамин программаи FSJ Германия ҳар сол ҷавонони аз 18 то 27 солара ба Германия тариқи ҳамин программа ҷалб мекунанд ки дар оҷа доштани ягон хел маълумоти олӣ ҳатмӣ нест. уҷада шуморо ҳамчун волонтёр фаъолият мекунанд. дар оҷа шумо метавонед ай 6 то 12 моҳ ҳам зиндагӣ ва ҳам кор кунед. аслан дар тариқи барнома шуморо ба кадом корҳо мегиранд? нигоҳбин кардани пиронсолон, кӯдаконро нигоҳ кардан ва уход за памятниками культуры. хай фаҳмидин, нигоҳбин кардани ҳайкалҳо, яъне ки тоза кардани боғу лави ягон баҳру
как волонтёр мегӯянд, ҳамин хеле корҳо қати шуморо мегиранд. Тозагии экологӣ мешавад, шинондани ягон дарахт, мисол тоза кардани ягон парк ва ҳамин хеле ҷоҳо. Фикр мекунам, ки аллакай шумо фаҳмидед, ки кадом корҳо. Барои ин ба шумо пул медиҳанд, бале, пул медиҳанд, вале хело маоши паст, хело паст. ин чӣ плюс дорад барои шумо, чӣ хубӣ дорад барои шумо? Фақат шумо дар ин муҳит метавонед забони немисиро хубтар аз худ кунед ва хӯрдану хоб рафтану ҳамаи корҳои шумо бепул аст, ба ғайр аз нақлиёт. Яъне ки шумо дар роҳ, дар нақлиёт ки ҳар тараф ки рафтед фақат пул метиҳед, боқи монда ҳамаи чӣ барои шумо бепул аст. барои бо ин программа ба Германия рафтан аз шумо чӣ талаб карда мешавад? Яъне шумо бояд аз 18 сола поён набошед, аз 27 сола боло набошед ва забони немисиро чӣ хел гӯям, русо мегӯянд, ки на бетавом уровни, ақаллан як камтар суҳбат карда тонед. Марамат, агар шумо ба ҳамин барнома қати рафтан хоҳед, ман силкаашро дар поён мегузорам, дар описании ҳамин видеонавор муроҷиат кунед ва давомашро худатон бибинед. Ман илтимос мекунам, ки масъалаи акамо чӣ хеб равем, акамо давомаша чӣ кор кунем, чӣ ҳуҷҷат биспорем, ҳамаш ҳамонҷода ба забони русӣ қат навиштагиай. Илтимос, ман пешакӣ шумода мегӯм, ба ин масъалааш муроҷиат накунед. Ман айдаси ман ягон кор намеояд. Фақат мо метавонем шуморо забони немисиро ёд диҳем. Тамом. Ҳамин. Дуюм барномааш чӣ хел барнома аст? Хоб, варианти дуюм, ин визаи au-pair мебошад. мувофиқи ин барнома шумо дар Германия рафта дар ягон оила зиндагӣ мекунед. Дар оҷа шумо чӣ кор мекунед? Дар оила шумо ҳамчун як ҳайати ҳамон оила зиндагӣ мекунед, қатишон, барои омӯхтани забони олмонӣ ва омӯхтани муҳит, яъне урфу одатҳои ҳамонҳо. Баъзан ҳолатҳо мешавад, ки шуморо хай равон мекунанд магазин барои харидани ягон чиз, ё ки барои бонӣ кардани кӯдакон бо ҳамонҳо як берун тамошо рафтан. Намедонам, бо мешавад ҳолатҳое, ки қатишон шумо ягон пикник тамошо меравед, ягон лави баҳр меравед, моҳигирӣ. Хулоса ранги фарзандшон ҳамун хонада қатишон мегарден. Хоб, оли шумо мепурсед, ки ин кор маошаш чанд хай? Маошаш максимум 150-160 евро метан шумора. хурду хӯрдан, хурду хӯроку ҳамаи чизи шумо дар ҳамун хона мешавад беплай. Аз 18 сола то 26 соларо қабул мекунанд ва шанси зиёдтар доранд занҳо. Занҳо шансшон зиёдтаре нисбати мардон. хоб, агар хислатҳои шумо маъқул шавад барои ҳамун хонавода, яъне маъқулшон шавен, дар оянда барое ки шумо дар Германия кор кунед, барои шумо ҳуҷҷат даркорай. ҳуҷҷат ин меган Ausbildung. Барои гирифтани ин ҳуҷҷат шумо камтар мехонед кадом соҳаеде ки кор кардан мехоҳед. Масалан, намедонам, парикмахер ё ин ки тоҷикаи сартарош мегӯянд, сартарош ё ки ошпаз. ҳамин барои ин соҳаҳо кор кардан шумо бояд ҳуҷҷати махсус дошта бошед, ки Ausbildung ё ки Ausbildung, ҳамин хел номшам Ausbildung. гирифтани ҳамин ҳуҷҷат дар баъзе соҳаҳош барои шумо мушкилӣ мекунад, ки Германия аввал ҳамун шахсҳои гражданинои худша метиҳад, шаҳрвандои худша метиҳад, баъдан шаҳрвандои Евросоюз мегиранд ҳамин ҳуҷҷатҳоро. Баъд сеюм онҳое ки PMJ доранд, яъне ки постоянное место жительства доранд ва ё мегиранд. Баъд чорум онҳое ки тариқи ҳамин барномаҳо вориди Германия шудаанд. ба ҳамин хотир шояд ошпазию, сартарошу ҳаминош қиинтар бошад шумода. Осонаш чияй? Нав гуфтам, ку бонӣ кардани ягон кӯдак, бонӣ кардани пиронсолон. Барои ҳамаи ҳамино бояд ҳуҷҷат доштагӣ бошӣ, ки кор карда тонӣ. Хай бо такрорам шава, агар маълуме, ки барои кӯдака бонӣ кардан ё ягон пиронсола бонӣ кардан бедонистани забони немисӣ ира тасаввур кардаам намешавад. Бояд шумо забони немисиро донед. мегузарем ба барномаи сеюм. Сеюм барномааш барои мутахассисои соҳибтаҷриба аст. Масалан,
врач, программист яъне айтишник, инженер, медсестра, баъд бо дуюм дараҷа физик, химик, амино. ҳамин мутахассисое ки дар Германия ба ҳамин касбшон маоши солонашон аз 46,000 евро зиёд аст, онҳо бояд блу карта бигиранд, яъне ки картаи кабуд. Чӣ гуна гирифтани ҳамин картаи кабуд? Силкаша ма дар описания мемонам, метавонед ромада бинед, бухонед, дар борааш пурра маълумот бигиред. овое ки маоши солонашон ай 46,000 евро кам мешавад, барои ова бо дигар роҳш ҳастай, чорум роҳ, яъне ҳозир ишам мефаҳмонам шумо дома. барои боқимонда мутахассисон як сайт ҳастай ки ҳозир ман силкаша дар поён мемонам, номаш анабин ном дорад. ҳамун сайта медроен, уҷода номҳои ҳамаи донишгоҳҳо ҳастай. шумо ҳам дар унҷа мезанед, агар номи донишгоҳтон буброя, ин маъне ҳамроҳ дорад ки мутахассисои хатмкардаи ҳамун донишгоҳҳоро Германия корда мегирад. агар ҳамун донишгоҳи хатмкардагии шумо дар ҳамун списка боша, шуморо ҳатман корда мегиранд. барои боқимонда одамо ки гуфтем ки ҳамун сайт агар дар спискаш номи ҳамун донишгоҳи хатмкардагии шумо боша, шуморо қабул мекунанд ба кор дар Германия. барои шумо чӣ кор мекунед? дипломтона ва дигар ҳуҷҷатҳое ки аз донишгоҳ дорен ба забони немисӣ тарҷима мекунед ва тарҷимаи вайл бурда дар посольствои Германия метиҳед ва онҳоро огоҳ мекунед ки шумо барои кор кофтан ба Германия рафтаниед. хоб, посольство чӣ кор мекунад барои шуморо? Посольство нигоҳ мекунад ки дар Германия ҳамин ихтисоси шумо талабот дора ё ки надора. агар талабот дошта боша, шуморо даъват мекунанд ва шуморо визаро метиҳанд. шумо мерен Германия ва кора худтон мекоҳем барои худтон. лекин надонистани забони немисӣ бо як русия ҳамгӯем як минуси калон аст. ба ҳамин хотир бояд забони немисиро донен. агар шумо дар Русия бошен, дар Москва бошен, дар дигар шаҳрҳо ҳам бошен, агар омӯхтани забони немисиро агар хоҳиш дошта бошен, мо метавонем шуморо забони немисиро дарс диҳем. агар дар Москва бошен, марҳамат биёед дар ҳамин офиси мо шуморо дарс медиҳем. агар дар дигар шаҳрҳо бошен, фарқ дорад, тариқи скайп мо дарс медиҳем. чӣ хеле ки ҳозир тариқи скайп қариб як ҳафта студент дорем ки забони англисиро ай мо меомӯзанд. бачаҳо, ман шумода роҳҳои асосиша гуфтам ки чӣ хеле русӣ қати мегӯянд легальниай. шояд боша як чанд роҳҳои дигааш ки ман шумода нагуфтам. агар бачаҳое ки дар Германия аллакай ҳастанд ва медонанд, метавонед дар комментарий нависен ё ки дар ҳамин номеро ки ҳоло мебинед Viber, WhatsApp нависен, пешниҳод кунед ва шояд дар видеоҳои оянда ман пешкаши бачаҳо мекунам. боқӣ сарбаланд бошед. барои ҳамаи шумо барори кор мехоҳем. обуна шудан, подписатсия кардан ва наворо поделитсия карданро фаромӯш насозед.